Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои буққаҳои калону майдаам, бародаро. Ҳатман видеонавор аз шумо ҳам хоҳиш то охир тамошо кунед ва ҳам як дона лайка биҷақед ва барои пешравии канали мо ҳам як дона лайка биҷақед ва ягон чизе ки дар шумо маъқула як комментария ба моро роҳӣ кунед. Худо нигаҳбон ту боша, бародарои азиз. Бародарои азиз, курси имрӯза дар рӯи экран. Ҳатман видеонавори моро то охир тамошо кунед. Дар амони Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбони ҳамаи бародарои ғариб. Ина бародаро, буққа нақши чанд кар яка? Ира 7,5 гуфтем, 6,5 ҳазор кардан шака. 7,5 ҳазор сомониш мега, бозорда 6,5 канд додагиш нест, бародаро. Нархша 7,5 ҳазор сомонӣ мега, да 6,5 ҳазор надодагишам. Бародаро, ина бародаро, буққа ишам 7,5, 7,5 гуфти яка? 7,5 ҳазор сомониш меган, бозор да 6,5 канд додагиш нест ишани. 7,5 ҳазор сомонӣ нархаш. Бухай палмои соза ин. 7,5 ҳазор сомонӣ нархаш. Соҳибиш мега да 6,5 надодемаш. Ина бародаро, буққа нархша 7 ҳазор сомонӣ мега. 7 ҳазор оя гуфти яка? 7 ҳазор сомонӣ. Бозор ягон нархш карака? То 6200 канаш дудагиш нест, бародаро, дақиқа. 7 ҳазор сомон нархаш. Муомила дора, 7 ҳазор бо савдо мешидааст. Бародаро, нархи буққа. Ина бародаро, буққаи алабала нархша чанд гуфти яка? Шаш? 6 ҳазор сомониш мега, бо савдо мешава. Буққаи калони 5300, 5400 шкан мега, додагиш нестам дақиқа. 6 ҳазор сомонӣ нархшай, 5300, 5400 мега кайсанаш дақиқа мега, наметунаш, бародаро. Бародаро, буққаи калон 9400 савдо шидаистад. 9400 савдо шидаистад. 9,5-ш мега, дар 9400 ба фикрам метияш. Буққаи калони беҳтарин. Хитом бинед, бародаро, буққаи калоние ки 9400 гуфтаисан, 9500 мега, ба фикр дар 9400 метияш, бародаро. Ина бародаро, буққаи алабала нархша 6500 мега, дар 62, 61 тари додагиш нест. Охирун сенаш ҳами 6300 мега, кад мебития ош шава. Моли ғафси хуба, гарантиш қатъияй. 6300 мега, кад мебития метимаш. Бародаро, буққаи хуба айни боқидан шая, ба фикр мерам. Айни боқидан шая, бародаро. Буққан 2 моҳ мега бониш ки я баробар пулша мегирӣ. Ина бародаро, буққа нархиш 9000 сомонияй, бозорда 8000 шкан додагиш нест. Ба филм боқираги ака? Боқираги аста? Уқане. Е ами хона да хурда хоб рафтаги. Ами хона да хурда хоб рафтаги, ҳамон боқираги. Боқидагирам каги нест мега. Нархша 9000 сомонӣ мега, бозорда 8000 шкан бародаро додагиш нест. Ду сола нашидаи. Ду сола нашидааст? Ҳоли ду сола шидаги нест ина бародаро, нига чанд ха калон аст. Ина бародаро бақа чанд ха мега нархша 7.5? 7.5. Нархша 7.5 ҳазор сомонӣ мега. И бозор ягон нархш карака? 67, 68. 6700, 6600 қаи каесам бародаро. Додагиш нест дақиқа. Ина бақа. Бародаро бақа 8.5 гуфти ака? 8.5 ҳазор сомонош мега бо савдо мешава. И бозор ягон нархш кард? 7400 шкар додагиш нест. 8.5 а? 8.5 ҳазор мега. Бо муомила мешава. Бозор 74 шкар, 7400 шкар додагиш нест. Хуби калонай. 8.5 ҳазорш мега, мега бо савдо мешава. Ина бародаро бақа чанд гуфти нархша? Нархи чандай? 13 000 сомониш мега бародаро бо савдо мешидааст. И бозор ягон нархш кард? 9.5. Бозор да 9900, 9500 шкан бародаро додагиш нест дақиқа. Бақаи калон 13 000 нархаш. Бисёр бақаи хулиган ай. 13 000 сомониш мега бародаро бақара бо савдо мешидааст. Чанд шида ка? 13 000 мега бо савдо мешавад. Ина бародаро бақаи сфеда зард нархша 8.5 ҳазор сомонӣ мега. И бозор ягон нархш карака? То чанда канаш? Ав бача да даст буд. 7.5 када 7.700, 7.800. 7.5, 7.700, 7.800 ҳар хел канаш бародаро дақиқа додагиш нест. 8.5 гуфти нархша? 8.5 ҳазор худаш мега бо 8.5 ҳазор савдо мешавад камутан. 8.5 ҳазор савдо мешудааст. Ина бародаро бақа чанд гуфти нархша? 7000. Нархша 7000 сомонӣ мега. Бо савдорам мешидааст бародаро. И бозор ягон нархш кард? Бозор то 6000 кадааст. То 6000 бозор каис аст бародаро наметияш дақиқа. 7000 сомонӣ нархша мега. Мардум савдош кардастан шашта наметияш дақиқа. Ина бародаро бақа бақаи зардак чанд гуфти яка нархша? 5800 мега да 5100 кайсан да бозор наметияш бародаро. 58000 5800 гуфтаист. 5800 гуфтаист бародаро. Бозорда 500 кан наметияш дақиқа. Бақаи ёша. Ина бародаро бақаи фурӯшӣ, бақаи сияҳ. Нархша чанд ки яка? 10 10 000 сомониш меган. Ин бозор ягон савдо шид? 8 500 шкан додагиш нест. 10 000 сомон нархаш. Қайсия? 10 000 сомон нархаш. Ина бародаро, буқа, буқа ёшаёӣ барои боқидан. Нархша чанд ки, ака? 5000 нархша, 5000 сомонӣ мега. Ҷойши чая? Ҷойи шидаш 5000 сомонӣ. Бозор ягон савдо шид? Ягон нарх шиканд? 47 4700 шиканд, додагиш нест. 4700 надода. Ина бародаро, буқа, буқаи сияҳ. Чанд ҳазор гуфтӣ? 6000 нархша, 6000 сомонӣ мега. Бо савдо мешавад. Бозор ягон нархш карака? 5700 шиканд, додагиш нест бародаро. 5700 надодасташ. 6000 сомон нархаш. Канҷора вообще хӯрдагӣ нест буқа. Ина бародаро, буқа. Нархша чанд гуфти, ака? Ҳафта? 7000 сомониш мегам, бо савдо мешавад. И бозор ягон нархш кард? Саҳар да 6500 шкан, додагиш неста. Нархаш 7000 сомон. Буқай беҳад буқай гизала. Ягон чӣ дорӣ, сайт дорӣ? Че? Таҷик хариду фурӯш. Таҷик хариду фурӯш канал. Ина бародаро, буқа. Ҳозир чанд гуфти нархш, ака? 14 000-ш мега. 12 000 мега, наличи боша меша, 11 500 надодагиш нест. Айфмая? Бародаро, 12 000 наличи мега, боша додиеш бир. Буқай калони хубай. Не, не. Ина бародаро, буқа аз бозори Уялӣ. Ина бародаро, буқай сафед. Нархша 8,5 гуфтӣ? Нархша 8 500 сомонӣ мега. Бозор чанд шикар, ягон нарх кард? Бозор да 8000 шикан, додагиш нест ҳақиқат. Нархша 8 500 сомонӣ. 8 500 сомонӣ нархша. Ина бародаро, буқа, буқаи калон. Ин нархша чанд мегӯй, ака? Нархша чанд мегӯй? 8750 сумуш мега, бо савдо мешавад. И бозор ягон нархш кар, ака? Ака, шумо чанд шикӣ? Надодаиша дақиқа 8500-уш мега, дақиқа надодаиса, савдош каиса, 8500 наметиҳаш. 8750 сомонаш мега. Буқаи калони хуб. Ина бародаро, буқаи майдаҳак. Ина нархша чанд кай, ака? Нархш чанд ай? Ина харидам. Чанд харидиш? Ина 32 харидам. 3200 харидасташ, бародаро, буқара. Нав 3200 харидагиша. Ина бародаро буқа 57 гуфтӣ? 5700 нархаш. Бозорда 5200 шкар додагиш нест. 5700 сомон нархаш. Дар бозор 5200 шкар надодасташ.